Садбарг Сироҷӣ ва як шаҳрванди Тоҷикистонро ки ба иддаои наздиконаш дар Арабистони Саудӣ ба кори маҷбурӣ водор шуда буд 2 ҳафта қабл ба ватан оварданд. Ин зани 41 сола яке аз 4 нафарест ки додситонии кулли Тоҷикистон дар пайи шикояти онҳо нисбат ба масъулони ширкати сайёҳии Ҷамол 2012, Имкон 2015 ва Абдукарим парванда боз карда буд. Ин ширкатҳо дар гузашта шаҳрвандони Тоҷикистонро барои кор ба Арабистони Саудӣ мебурданд. Як манбаъ дар додситонии кулли Тоҷикистон рӯзи 11 декабр ба Радиои Озодӣ гуфт ки Садбарг Сироҷӣ ва соли гузашта тавассути ширкати Ҷамол 2012 барои кор ба Арабистони Саудӣ рафта бар иловаи кори маҷбурӣ натавонистааст ҳаққи хидматашро бигирад. Додситонии кул 3 моҳ қабл алайҳи 3 ширкати сайёҳӣ ки ба интиқоли шаҳрвандони кишвар барои кор ба Арабистони Саудӣ машғул буданд бар асоси шикояти волидони 4 зани тоҷик парванда боз карда буд. Мақомоти додситонӣ мегӯянд ҳанӯз таҳқиқи қазия ба поён нарасидааст. баъди расиданаш ба Тоҷикистон кормандони додситонӣ бо Садбарг Сироҷӣ ва низ суҳбат анҷом доданд. Баъдан ӯ ба дидорбинии фарзандонаш ба Русия рафтааст. Назокат Олим ва модари Садбарг Сироҷӣ ва рӯзи 11 декабр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт шикояти ӯ ба додситонӣ аз вазъи кору зиндагии духтараш дар Саудӣ боис шуд ки мақомоти тоҷик вайро ба Тоҷикистон бозгардонанд. Ба гуфтаи ӯ духтараш пас аз як ҳафтаи суҳбату бозпурсӣ бо мақомот ва табобат ба Русия рафт ва ҳоло дар он ҷо зиндагӣ дорад. Назокат Олим ва гуфт саломатиаш хуб набуд, асабаш ҳам хароб буд, каме табобат гирифт ва баъдан ба назди бачаҳояш ба Русия рафт. ба таъкиди модар Садбарг Сироҷӣ ва чанд сол қабл мисли садҳо муҳоҷири тоҷик бо хонаводааш дар Русия зиндагӣ мекард, аммо як соли пеш баъди шунидани ваъдаи кори сердаромад дар Арабистони Саудӣ тавассути ширкати Ҷамол 2012 ба он ҷо рафт. баъдан дар тамосҳои телефонӣ бо мо аз вазъи кору зиндагӣ дар хонаи корфармо шикоят кард. ӯ гуфт ки берун аз бандҳои дар шартнома дарҷ гардида ба корҳои маҷбурӣ ҷалб шуда корфармо музди маошашро намедиҳад. Садбарг Сироҷӣ ва 41 сола то 2 ҳафтаи пеш ба ҳайси хидматгор дар шаҳри Мадинаи Арабистони Саудӣ кор мекард. масъулони ширкати Ҷамол 2012 иддаои модари Садбарг Сироҷиева дар мавриди ин ки духтарашро онҳо барои кор ба Саудӣ фиристода буданд рад намекунанд, вале гуфтанд вазъи Садбарг ба ҳадди бад набуд ки модараш тасвир мекунад. Парванда алайҳи 3 ширкат дар ҳолест ки дар 3 моҳи гузашта ҳаддиақал 3 зани тоҷик бо нашри видео дар бораи сарнавишти талхи худ ҳангоми кор дар Арабистони Саудӣ шикоят карданд. онҳо аз поймол шудани ҳуқуқ, соатҳои тӯлонии кор бар ивази дастмозди ночиз ва гоҳо латукубу хушунат хабар доданд. бино ба нақли ин занҳо шароити кории онҳо дар манзили шаҳрвандони Арабистони Саудӣ хеле вазнину тоқатфарсо буд. то ба ҳол маълум нест ки чӣ теъдоди аз шаҳрвандони Тоҷикистон бо шумули занон дар Арабистони Саудӣ ва кишварҳои дигари арабӣ кору зиндагӣ мекунанд.